салом алейкум дӯстон. Касоне ки ай магазини мо ай магазини риафон телефон ба Тоҷикистон доставка мекунанд, хе телефонҳоро упаковка мекунем. имрӯза видео чӣ хел ба Тоҷикистон ҳамо телефон равон мекунем, чӣ хел упаковка карданша хамаша нишон додаистем. На дақиқа 4 шама барои шумо нишон медиҳам. Теже ки режга равониш мекунем, акае холбой буда заказ кардагар ба режгара агар ирӯз равон кунем, паго дар душанбе мешавад, пагои дига палчач мекунад. Дар 3 рӯзи корӣ телефону ай магазини риафон заказ кунед, 3 рӯзи корида дар Тоҷикистон мешавад, дар душанбе 1 рӯза мешавад. Ва дар иҷа киҷо аста? Ваҳдат аста, иҷада Гипразем аста, Душанбе, Фархор, Қурғонтепа, 46 микрорайон. Короче, любой шаҳри Тоҷикистон доставка карда метонем ай магазини риафон то Душанбе ва дигар шаҳрҳошам доставка карда метонем. Ва ҳозир мерем иёро ҳамаша месупорем, чанд қай ҳастай 100% мерасад дар магазини риафон бошад. ҳозир 100 аксия рафтетай, дар байни 100 аксия и акҳорам пур шудагиянд ва 1 сентябр 2 сентябр эфир мешавад дар каналмон. Дар ҳамун канал касе ки соҳиби ҳамун битаваи техника ё соҳиби сета телефонша аниқ мекунем. Дар магазини риафон Samsung бисёр хадавӯ шудагиянд, фурӯхтаистем. Samsung A15 ҳозир тамом шуда дар витрина намонда. Samsung A55 дар инҷа меистод ки инҷа қатор меистод ки неста ва ё фурӯхтаистем. И болои телефон дар магазини риафон телефонҳо набарот қимат шудагиянд дар магазини мо бошад. ҳозир ҳамун нархшуда истодагиянд. метонем ай магазини мо харидорӣ кунем ба нархи арзон, соҳиби 100 аксия шудааст, ба нархи арзон ва 1 сола гарантияш қатӣ. Samsung A05, A25, A35 54 роз дар наличка мондаги. Ай боло айфонҳо ҳаста, дар ҷа бошад Redmi ҳаста, телефонҳои Itel A70. ва шумо дар комментария нависед ки дар мақсад видеои дигарида шумо чӣ телефона подробный обзор карда бигзарем. Видеои пешина бошад барои шумо Samsung A55 қатъи Redmi 13 Pro Plus 5G обзор карда будем. Агар надида бошед гузашта бинеш ва дар комментария навис ки кадом видеора кадом телефона барои шумо обзор карда бигзарем. Баъд Redmi дар ҷа хонаро дар ҷа телефонҳое ки 13 Pro 13 Pro Plus будан ки ваёрам фурӯхтем. Мақсад ҳозир дар наличка намонда. Короче 30 минут пас ҷа пони пир мешавад. яда бошад телефон Tecno Honor Tecno Camon Power Spark 20 Pro Plus почти ҳама моделҳои нави 2024 2023 ҳамин кадом телефони нав омадагай дар магазини риафон аста. метавонед заказ кунед ва гуфта намода ҳар ҳафта рӯзои ҷумъа стекло чехол бесплатни мешавад. телефон якта телефон харидорӣ карда якта стекло чехол бесплатни барои ҳам телефони харидагӣ падарка мешавад. номерро дар рӯи экран метавонем бемалол заказ кунед. магазини риафон адреси мо бошад метро Бутурская выходи 4 торговый центр зелёный магазини риафон. телефони арзон мехарӣ 1 сола гарантия соҳиби 100 аксия қатӣ. ирӯз 27 бошад 3 рӯз дига 4 рӯз дига барои аксия мондааст. сразу телефона заказ кард ва доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия ба Тоҷикистон ва то метроро доставка мекунем.